ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, мухлисони канали Экоҳаёт. Умедворам ки ҳамаги хуб ҳастед. Қарор дорем дар вермифермаи Хуҷанд Чорамон, яъне ки бисёро савол дода истоданд, вермиферма чист? Вермиферма ин як хоҷагӣ ё ин ки як фермаи махсусе ки ё ин ки як ҷои махсусе ки дар он кирмҳои Калифорния парвариш карда мешавад. Кирмҳои Калифорния дар ин ферма, яъне ки партовҳои органикӣ ба монанди баргу алафу меваҳои пӯсида, порӯи ҳайвонҳои хонагиро поркар карда ба биогумуси қиматбаҳо, яъне табдил медиҳад. Инро вермиферма мегӯянд. Барои ҳамин ман бисёртар дар наворҳо гӯям, агар дар комментария савол дода истоданд, як бора ҷавоб дода гузарафтам. Яъне ки ҷараёни рафти коркунӣ дар фермамон рафта истодааст. ҳозир ба шумоён нишон дода мегузорем ки чӣ гуна кирмаи Калифорния пору, яъне пасмонди органикаро коркард мекунанд ва биогумус ин чӣ гуна намуд дорад ва чӣ гуна хусусиятҳо дорад, яъне гуфта мегузарем.